салом дӯстони канали мо, хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо боз бо як нерӯи нав оғоз мекунем. чун ҳамеша мо ба шумо телеграм канали Шермардон Шопро тавсия медиҳем. Либосҳои босифат ва пойафзулҳои чарми тозаи истеҳсоли Туркия ва Кавказро доро буда барои тамошо намудани дигар намуди борҳо силка дар комментария ҷой дода шудааст. Даромада либоси табъи дили худро фармоиш диҳед. мусобиқаи UFC Vegas 74 шаби 3 ва 4 оғоз мешавад. прямои эфири муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуровро дар телеграм канали мо даромада тамошо кунед. силка дар комментария ҷой дода шудааст. ҳатман даромада обуна шавед то аз тамошои ин муҳорибаи деринтизор ҳаловат баред. Heavyweights.